ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад. ҳар ҳафта бор равон мекунад ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри Панҷакен, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Қурғонтепа, Регар бор равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. иншоалло ки скидкаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад. марҳамат кунед дӯстон, ватсапон дар экран. ширкати Акай Парвиз дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиҳо хубан, овозо соз рафтеса. шербачаҳо анака нигоҳ кунед, навори имрӯзаро бо диққат тамошо кунед, ҳатман лайкҳоро бизанед. хоб, ба як аппара дӯстони азиз, замин дар коре аз шаҳри Ваҳдат, яъне ки аз тарафҳои қишлоқи Лолагӣ бошад, яъне ки қишлоқи Лолагӣ ва Ҷалчид гуфтагиай 2-3 сотиқ замин бошад дӯстони азиз, то 50-60 ҳазор сомония мехарад гуфтагиай. ҳамин апаҷон дастарошни мехарад 50-60 ҳазор сомона, ҳамин қадар, яъне ки дӯстони азиз 2-3 сотиқ замин мехарад бо нархи арзон аз шаҳри Ваҳдат, қишлоқи Лолагӣ ва қишлоқи Ҷалчид гуфтагиай, ҳамон тарафҳо. хоб, номери ватсапшон дӯстони азиз мондаги марҳамат ва номерҳои дастшон занг бизанед. иншоалло ки ҳамин апамон замина мехарад. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Қумсангир хонахар бошед, марҳамат, як хонаи арзон, яъне ки дар ноҳияи Қумсангир. хоб, хонаи фурӯшад дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Маданият, 3 дархона 24 сотиқ замин мебошад. оби свети пастини ҳаста гуфтагиай ва нархи хонара 250 ҳазор сомонӣ мега. хоб, дӯстони азиз, хона ягон камбудӣ надорад, барои зиндагӣ кардан тайёра. ошхона, ҳаммом, кухни, бания, ҳама чиз дорад. мактаб, магазин, балниста, масҷидам дӯстони азиз дар наздикиаш дорад, яъне ки алоҳхонааш мебошад. хоб, номерҳои 931 54 20 40 қадим метавонед занг бизанед. оғилхона ҳам дорад бародаро, яъне ки барои зиндагӣ кардан тайёра дастарошни фурӯхтан дар кора бо нархи 250 ҳазор сомонӣ. дӯстони азиз, заминаш бениҳоят калонай ва дарахтҳои мевадиҳанда дорад. марҳамат, касоне ки яъне ки аз ноҳияи Қумсангир хонахар бошед, яъне ки номи пешинаш Қумсангир ба ҳозират Ҷайҳон гуфтагиай. марҳамат дӯстони азиз, занг бизанед. маълумоти муфассалтари хонаро аз худи соҳибаша метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Рӯдакӣ гуфтагиай, пеши Световой. 5хонага квартира дар 2-ум этаж қарор дорад. масоҳати хона дӯстони азиз, яъне ки 100 метри квадратӣ мебошад. хоб, оби свети пастини ҳаста гуфтагиай ва пишета намебирад, яъне ки ягон камбудӣ надорад дӯстони азиз. дар наздикии хона 3 то мактаб дорад, поликлиника дорад, магазин, масҷид, 2 то садик дорад ва бозорчаи, яъне ки бозори калон дорад дӯстони азиз. хоб, нархи квартира 45 ҳазор доллар мега ки боз аз номи сомонаи мо гап задем. иншоалло ки муомилаи хубам дорад бародаро. хона дар ҷои беҳтарин дар даруни райони Ваҳдат мебошад. 45 ҳазор доллар, 5хонага квартира дар 2-ум этаж. ина дӯстони азиз, марҳамат, хонаи арзон дар шаҳри Ваҳдат. занг бизанед бародаро, маълумоти муфассалтаро аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, документҳои шумо буд шудааст. Пас мехоҳед ки граница гузаред. Пас мо дӯстони азиз ба шумо компания беҳтарин ва компания боваринро ба шумо тавсия медиҳем ки ширкати Акаи Парвиз мебошад. Ҳар рӯза рейс дорад аз Москва ва Московская област, одамҳоашро гирифта ба граница ҳаракат мекунад. дӯстони азиз, тӯли 10 сол шуд якамон таҷрибаи кор дорад. Ҳар рӯза яъне ки рейс дорад. мошинаашон комфорт мебошад. марҳамат, касоне ки границараво бошед, муроҷиат кунед бардорон азиз. аз номи сомонаи мо ҳатман муроҷиат кунед. хуб, ширкати Акаи Парвиз дар хизмати мо ва шумост. ба ҳаматон роҳи сафед. дӯстони азиз, мегузарем ба чорумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ пеши Мошинбозор. 4 дар хона. дӯстони азиз, 3 сотиқ замина. нархи хонара 230 000 сомонӣ мега. ина марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз тарафҳои ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки аз пеши Мошинбозор хонахар бошед, хонаи арзон дар ноҳияи Рӯдакӣ бо нархи 230 000 сомонӣ. хулоса кӯхунӣ, баня, ошхона, ҳоҷатхона ҳама чи бардор дорад. нархи 230 000 сомонӣ. оби свети ҳам ҳастай. ремонтҳои хуб. телефону бароятон аст. номерҳои ватсапшон нагай. марҳамат, занг бизанед бардор. номерҳои ватсапшон хунди маълумоти муфассалтора аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, мехоҳед ки реклама карда, яъне ки фурӯшенша, номерои мо 911 32 43 44 қатъи сурат ё ин ки видеои хонаро рӯй кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмат доред аз канал ҳатман лайкро мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. ана ки меерем оҳиста-оҳиста мегузарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хоб, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар яъне ки Федератсияи Россия, Ивановская област, посёлкая Нерв гуфтагия. аз Москва 230 километр дур мебошад. духонага 6 сотиқ замина масоҳати хона ва нархша 99 000 сомон мега ба тоҷикӣ ва ба русӣ қатъи 840 000 рубли руси мешавад. хоб, дӯстони азиз, кухни, баня, ҳоҷатхона ҳама чи яъне ки дорад. ягон камбуди надорад. ина ҳолати яъне ки сурати берунаш. хоб, дӯстони азиз, дар наздикиаш мактаб, магазин яъне ки электричка ҳам ҳастай. ҷои беҳтарин мебошад. оби свет ҳам ҳастай. дӯстони азиз, нархаш 840 000 рубл. аз номи сомонаи мо гап занед. иншоалло ки муомилаи хубам дорад. номерои ватсапшон, номерҳои дастишон мондагия. марҳамат, дар номерҳои 934 80 81 80 ватсап дорад. тариқи ватсап муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, Каратегинский, навхонаҳои Охток ва кӯчаи Ҳоҷи Мирзо гуфтагиай. хоб, духонага дӯстони азиз мебошад 3 сотиқ замин. якум хонаш 5 яъне ки 5 ба 2.5 дуюм хонаш 3.5 ба 2.5 мебошад. коробка бо дорад, яъне ки сохтмони нав рафтааст. коробка 3 дар хонаи дигар коробка рафтааст. дӯстони азиз, баня, ҳоҷатхона, кухни ҳамаи чи дорад бародаро ва оби свети пастина ҳастай. нархи хонара 460 000 сомонӣ мега. марҳамат, касоне ки аз тарафҳои яъне ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошед бо нархи 460 000 сомонӣ. аз номи канали мо дӯстони азиз салом расонед. боз арзон ҳам мекунад. телефони бароятон аст 91 51 11 25 қади. метавонед ба ҳамаи номеро тамос бароед. иншоалло ки муомилаи хубам дорад. марҳамат дӯстон, занг бизанед. эълони аввалиён, дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи яъне ки Сомонӣ 5 дар хона 11 сотиқ замин мебошад. дастарошни фурӯшиаи об ва свет ҳам дорад. гуфтагия ки нарша 210 000 сомонӣ бугӯ. боз иншоалло ки занг бизанед аз номи каналите боз савдо ҳам мешавад. яъне ки савдо дар назди хона, ремонтҳои яъне ки сохтмони навай бардоро. хонаҳо фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. 11 сотиқ замин, нархаш 210 000 сомонӣ боз савдо мешавад. телефони бароятон дар номерҳои охираш 1650 қади. марҳамат, метавонед занг бизанед.
мегузарем ба эълони навбатиямон. Хонаи фурӯшӣ ҳастек. Қарордод дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Сино, 4 дархона ва 6 сотиқ заминай. хоб ремонтҳои беҳтарин дӯстони азиз, кухни, баня, ҳоҷатхона, чолиёби калон дорад. 4 тарафи хона маҳкам, ягон камбудӣ надорад. Нархша бениҳоят арзон гуфтаиста бародаро. 6 сотиқ замин, нархи хонара 280 000 сомон мега. боз савдои хуб ҳам мешавад. ин аст шербачо, боз наин ки насим деҷаш ту фақат хонаҳои қимат мемонӣ, барои камбағалро хона намемонӣ. 280 та савдо мешавад. марҳамат, метавонед занг бизанед. хона беҳтарини хона мебошад. дӯстони азиз, боз як тӯйдигаи хонаи арзон ёфтем аз шаҳри Душанбе. аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, яъне ки қишлоқи Зарафшон меган. 5 дархона, 12 сотиқ заминай. чолиёб ҳам дорад бародаро. дӯстони азиз, яъне ки чолиёб ҳам дорад. ремонтҳои хуб ҳастанд. нархи хонара 420 000 сомон мега. боз камтар яке дигарам савдо мешавад. об ва свет ҳам дорад. телефоно барои тамос 904 44 1207 хадем. метавонед занг бизанед. маълумоти муфассалторо аз худи соҳибашон дастрас намоед. шербачо, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канали мо подписия закунед, лайкҳоро бизанед. иншоалло ки беҳтарин мешавад. дӯстони азиз, даҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастек. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, яъне ки деҳаи Санкт-Парк гуфтагай. 3 дархона мебошад, 5 сотиқ замина бародаро. 4 тарафи хона маҳкам. хоб хона дӯстони азиз бо семинблок бояд доштагай, дарвоза часпондагай, 4 тарафи хона бо семинблок маҳкам кардагай. нархи хона дастарошни 85 000 сомониш мега. боз кам тарафи дигарам савдо дорад. телефоно барои тамос 981 06 57 26 хати. метавонед занг бизанед. маълумоти муфассалторо аз худи соҳибашон дастрас намоед. раҳмати калон дӯстони азиз, барои дастгирдон. худованд меҳрубон нигаҳбон бошад. касоне ки мошин, хона, хулосати дигар барои реклама кардан роҳӣ кунед, иншоалло ки рекламаш мекунем. хоб дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад. хайр ба ҳаматон.